ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб, тамошобинои муҳтарам, подписчикои канали Саудо ТВ. Имрӯз 25 декабри соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшии арзон дар канали Саудо ТВ пешниҳодтон мешавам. баъдан дӯстон, барои қабули реклама шумо дорои хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, хулосаи гап чизе ки барои реклама дорен, дар WhatsApp рӯйкунед, рекламаш карда фурӯшта мегузорем. худо хоҳад навораи баъдина ирӯза навордам мо дорем обши 11 дона хона ҳастае ки дуташ замини фурӯшиай. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ бо нархи 125 000 сомонӣ, хонаҳои фурӯшӣ, квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои назди ҳавлигӣ. хулоса ки навор бениҳоят навори ҷолиб. замини фурӯшӣ 5 сотиха бо нархи 30 000 сомонӣ ҳам дорем. навора шурӯъ мекунем. дӯстон, телеграм-канали Саудо ТВ силкаш дар комментария мондагиай биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, заминҳо, мошинҳои арзон дар инҷа мегузорем. мақбул боша гузарен тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. нафарое ки дар Москваски област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки акаи Нозима тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати акаи Нозим занг бизанед, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соқ саломат, пряма Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Восеҳ Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. бародарои муҳтарам, ҳамин шахсият мега ки ассалому алайкум дӯстони азиз, ман дар замин дар корай 4 ёки 5 ёки 6 сотих замин дар кор аз 40 000 сум боло боша мегирем мега. аз ноҳияи рӯдакӣ кадоми дора дар ҳамин рақамҳои +7 991 946 3578 WhatsApp имо ҳам дорем мега. одамои доштагӣ 4-5-6 сотиха аз 40 000 боло мегирем. кадомитон дорен ёки ягон дӯсту бародаротон заминаи фурӯшӣ дора, ҳамин шахсият имо WhatsApp-шта бинависен, иншоалло ки мегира бачаҳо. ҳамин хеле эълонот дар корша дар WhatsApp-и Саудо ТВ нависен. дӯстон, мегзарем ба якумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ равонкардагӣ. як хонаи арзонак равон кардан ки дар шаҳри Ҳисор, дар маҳаллаи Уртабуз, дар Ганҷрес қарор дорад. хонаи мо масоҳати 3.5 сотиха ташкил метиҳад ки дорои ду дар хона дорад. ҳамин ҳолат чӣ хел мебинен? видео камтар дароз бачаҳои азиз ускорид кардем. 200 000 сум нархаш, ду дар хона 3.5 сотих замин масоҳат 200 ҳам муомила дорад. ду рақамҳои WhatsApp-и соҳибхона рӯи экрани шумо. калидор баня дора, об свет дора, мактаб, аптека наздикай бачаҳои азиз. ремонт, ҳай дар часпондагӣ, тиреза часпондагӣ, шкатур кардагӣ, монтаж кардагӣ, стяжка кардагӣ, хулоса ҳамин корбори малияр ниша мекунен, даромада зиндагиро сар мекунен. акада сум дар кор, ба ҳамин хотир бачаҳо савдо дамондак, срочное баъд бояд ма буфурӯшим, камбудим ҳал шавам. ина шахсиятое ки эҳтиёҷ ба хонаи арзон дорен, фақат метавонен аз думи канали Саудо ТВ муроҷиат бикунем бачаҳои азиз. ҳавлиш обши масоҳат 3.5 сотих, ду дар хона, калидор, баня, мактаб, аптека, ино наздикай, шароитҳои хуб барои зиндагӣ кардан муҳайё шудагӣ. метавонен бихарен, малияр никорша бикунен, зиндагиро сар кунен бачаҳои азиз. лайкотона гузорен, дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. ҳар рӯза навор дорем бачаҳо пашти. чизе ки барои фурӯш дорен дар WhatsApp ма рӯй кунен. худо хоҳад рекламаи фасонаш мекунем, фурӯшта мегзорем. баъдан телеграм каналам дорем, силкаша дар таги комментария мондагием. дар инҷа бо хонаҳоро бо качесваи баланд мегзорем. гузарен тамошо кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюмин замини фурӯши арзонак. одамое ки замини арзон хоҳиш карден, Саудо ТВ бародар заминмон марҳамат қабулш кунен. не ки фақат беҳуда занг назанен соҳиб мулка илтимос кардам. шаҳри Кулоб
дар болои қишлоқи Тиллоӣ 5 сотиқ замин дора, об свет дора, 30,000 сум мегем серьёзниё боша бо муомила дора. хуб ай пеши родоми Рано Ғафуров мега 1.5 километр боло. Харидори аниқ боша хушрӯ гап мезанем. Пешишта мактаб, балниса, ҳама чи ҳастай. аз сабабе ки важни бад будан, арзонаш мондан, худохоҳ бо муомилатон мекунам. фақат серьёзни шахсиятҳо аз нуми мо занг бизанем. дӯстон, мегзарем ба сеюмин замини фурӯшии дигарӣ. нафароне ки аз ноҳияи рӯдакӣ аз пеши мошинбозор замин хоҳиш карден, марҳамат қабул кунед. 250,000 сомон 3 сотиқ замин муомила дора. бачаҳо муомила дора. ду рақам дасти WhatsApp рӯи экрани шумо. ҳуҷҷатош 100%, сертификат, техпаспорт, легализатсия дора. об 2 линия дора. якташ 2 соати саҳар бегоҳ, линияи дуюм боша 8 соат мия. свет боша пастяне ҳастай. ҳай овош 2 намуди об будаст. ина марҳамат одамое ки эҳтиёҷ ба замини арзон доштен, акақати чахчах када бигиринаш. аз ҳавлӣ мега ма 3 сотиқ замин ма ҷидо мекунам, савдош мекунам, сум дар корай, ба ҳамон хотир фурӯшта гузоштем. далниши маълумот тариқи рақамҳои дастӣ, тариқи рақамҳои WhatsApp, фақат аз номи Сауду ТВ занг занем. бачаҳо азиз, ба хотири меҳнатҳое ки Сауду ТВ мекунад, лайкаро гузорен, дар канали мо подписатсия кунен. ҳамин чизе ки қабул мекунем, рекламаш мекунем, пешниҳоди худтон мекунем. бачаҳо азиз, ба ҳамон хотир дар рафти тамошои наворо дастгириҳо қатъӣ, поддержкаҳо қатъӣ, яъне ки фуромӯш накунем. бачаҳо дӯстон, мегзарем ба 4-умин хонаи иҷора. ҳамин Сауду ТВ да бовар мекунанд, ҳама чӣ роӣ мекунанд. иншоалло ки дастгиришон мекунем, коршона ҳал мекунем. хона барои иҷоранишинӣ дар Душанбе дар поёни Корвон мега саршавии Гулбутада қарор дорад. дар 3-ум этажай 40 квадратай. ҳар моҳа 2300 сомонӣ метонем аренда биспорем. ина марҳамат рақамҳои дасти WhatsApp боз занг зада далниши маълумотша бигирен. шахсиятҳое ки квартира кофтаестен барои иҷора нишастан 2300 сум, худохоҳ бо 1 сум муомилатон мекунад. занг занен. хонаи тайёр дар 3-ум этаж 40 квадрат, аммо якхонагаи калонак. бачаҳо азиз, занг бизанен, чахчах када рафта квартира мешинем. ва дӯстон, мегзарем ба 5-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. якхонага квартира дар 10-ум этаж бо масоҳати 45 метри квадратӣ, назди ҳукумати Ленинский район, ноҳияи Рӯдакӣ. 235,000 сомон нарх. якхонага дар 10-ум этаж масоҳати 45 квадрат, доми 10 этажа, иҷозати ремонт, зиндагӣ ҳастай. хоб духонагаи озод карда мешавад. бачаҳо азиз, 2 тиреза дора. дом дар сентри Рӯдакӣ, назди ҳукумат қарор дорад. наздикии дом аз ҷумла садик, мактаб, ҳамаи чизҳои лозима ҳастай. обу свет пастяни дора. хуб илтимос ради интерес занг назанен. 235,000 сум дар ҳолати коробка, 45 квадрат метр савдо мешавад. марҳамат, дар ҳамин дом хонаи мо қарор дорад. ва дӯстон, мегзарем ба 6-умин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар Соколни этаж 42 метри квадратӣ дар 12-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд қарор дорад. 42 квадрата бо ремонти замонавӣ 220,000 сомон нархш. ина марҳамат, кадомитон харидори серьёзнен? хона дӯстон, квартира дар Соколни баъди 1-ум этаж қарор дорад. дар 1-ум, 2-ум не, баъд аз 1-ум этаж 220,000 сомон, 42 квадрат метр. занг за пирсон бошен. далши маълумот тариқи рақамҳои дасти ахираш 0298 да занг бизанем. бачаҳо азиз, хонаҳое ки мегзорем маъқултон ҳаст ё ин ки нестай,
наворо чихелай камбудо дар рафти навор чияй бачо. Шумо фақат комментар якнен камбудиёра ислом мекунем, баъдан наворои зур пешниҳодтон мешавад дар рӯзҳои баъдина. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳафтум дӯстон масоати 18 метри квадратӣ, як хонагаи 18 квадрата дар дуюми ошёна, дуюм этаж, ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе 290 000 сомон мега. 18 квадрат бениҳоят масоати кам. фикр мекунем ира киҷош ошхона мешаву, киҷош баняву, киҷош ҳоҷатхона. ҳай бо далши хитон пирсоем бачо. як хонага квартира дуюм этаж дар 46 микрорайон наздикии поликлиникаи 12 290 000. ҳай як хонагаи ремонтдор будааст, отоплениям доштааст бачо. ҳавои задагӣ, дарои фасон часпондагӣ, леноним часпондагӣ, люстр часпондагӣ 290 000 арзиши квартира дӯстон. кадомитон эҳтиёҷ ба ҳамхелӣ квартира дорен, ина далши маълумот занг зада пурсон шен. аз Саудо ТВ дӯстон фақат эълон карданай. ва фақат қабул мекунам, эълон мекунам у тараф кори шумову кори саудогар анами домда хона қарор дорам. дӯстон мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшимон. квартираи фурӯшӣ ҳаштум дар ҳамин дом қарор дорад. духонага квартира дар якум этаж бо масоати 65 метри квадратӣ дар Ленский район, ноҳияи Рӯдакӣ 255 000 сомон арзиш. хона дар ҳолати коробка. срочна фурӯшӣ, хонаи арзон. хона дар Ленский район, пушти военкомат, гардиши мактаби Пушкин, доми 10 этажа. хона дар якум этаж қарор дорад дӯстон азиз. перегородкаҳош хулоса десен кадом ҳолат чихел кардагай, об светиш постоянӣ, канализатсияи шаҳрӣ. срочна пул дар кор. маълумоти бештар тариқи рақамҳои WhatsApp дастӣ ахираш 42 занг занен, боз мефаҳмонам. 255 065 метри квадратӣ, якум этаж, ду хонага, ин ҳами домда қарор дорад. дӯстон мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. 125 000 сомон хона, се ҳуҷрага, масоати 3 сотиқ замин дар Пахтаободи шаҳри Турсунзода Рега қарор дорад. 125 та. рақамҳои WhatsApp ахираш 87 87 занг бизанен. мо метонем хонаҳотон омада аз пеш навор кунем бачаҳо. хушрӯ када қонуну қоидаш қатъи навор мекунем. оид ин масъала дар WhatsApp нависем ки мисол ба суратҳо, ба видеоҳои хитон ё ки омада худмо навор кунем, талаб кунем, маслиҳат мекунем. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи шаҳри Турсунзода, Регари пешина бачаҳо. деҳаи Истиқлоли 3, пеши мазори Балогардонбобо мега. дар назди хона қарор дорад мактаб, шифохона, магазинҳо, инами хеле деҳаи обод. хона ҳам аднаскарни барак бардоштагӣ савдо мешавад. 125 000 боз муомилаи соз ҳам карда мешавад. дӯстон мегзарем ба даҳумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ, ду ҳуҷрага, 2 сотиқ замин, поёни корвон, пеши Мошинбозор, шаҳри Душанбе 238 000 ҳавли шебен, дарвоза часпондагӣ, гирду атроф маҳкам кардагӣ, калидорчаи майда дора. духонага, дару тиреза, шпакиловка, боло паталок. хулоса дӯстон барои зиндагӣ 85% тайёр кардан. 238 та. стяжка, шпакиловка, монтаж, и тараф дарош, терезаҳош, хулоса пашти будай. хона дар поёни корвон, пеши Мошинбозор. ду хона банияш бошад дарунда. дар берун ина нигоҳ кунед. кухни дораву ҳоҷатхона дар берун, бания дар дарун. далши маълумот занг зада хитон пурсон шен. ана ҳамин хонаи мо, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки як ҳуҷрага квартира бо масоати 26 метри квадратӣ дар 5 этаж дар ноҳияи Фирдавсӣ дар шаҳри Душанбе 240 000 арзиш. як хонагаи фурӯшӣ срочен дар 46 микрорайон дар диагностика 5 этаж, 5 этажный дом,
خب دلشی معلومات زنگ زد بگیرین 240,000 سامان معامله کرده می شود. برادرای محترم، چیزی که یافتم روی کردین، خواهش کردین، کامنتر کردین، حرکت کردن اوار کردم. انا با دلشی برای رکلام خانه دارین، زمین دارین، ماشین دارین، چیزی که دارین در همین واتساپ سعودو تیوی یا کی سعودو تیجی های روی کنین، رکلامش میکنین، فروشش میگذاریم. در ویدیویی که گذاشتیم لایکاتون رو بگذارین، در کانال پادپیس کنین، تلگرام کانال هم داریم، سیتش در کامنتر زنده و سربلند باشیم.